қафои ин бино холӣ мебошад, лекин дар наздаш ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад, аз ҷумла масҷид дар пеши бино, мактаб, боғчаи кӯдакона, коллеҷ, бозорчаҳо ва дигар чизҳои дар корӣ. Марҳамат дӯстони азиз, духонагаи фурӯшӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка бо нархи ҳамагӣ 350 000 сомонӣ. хона фавран срочно фурӯхта мешавад, биноям сохмонаш қариб ки ба анҷом расидагӣ аст. навор монад то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад, аз ин тараф гардиши фабрика ва роҳ ба сӯи моси 46 микрорайон, инҷо худи гардиши Ленинград ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия Рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва бари масҷид қатӣ рост ба тарафи бино меравем. аз ин тараф мо омадем, дар инҷо масҷид аст ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед сохмони бино қариб ки ба анҷом расидагӣ аст. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаам мефаҳмонем. ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. ду хонага кардагиам бо масоҳати умумии 60 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. ошёнаи паст мебошад. худи бино аз 10 ошёна иборат аст дӯстони азиз. ҷош ҷои беҳтарин, чӣ хеле ки дар аввали навор фаҳмондем, ва нархи хона 350 000 сомонӣ. албатта ки барои харидорҳои аниқ муомила дорад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи каналмон чун ҳар вақта занг занед, иншоаллоҳ ба шумо скидка карда мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, чун ҳар вақта хотиррасонтон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.